ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷа гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100% граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес гуфт ки чанд сол пеш Махачев нияти ба вазни нимёна баромадан дошт ва ин кор тамоман бо Илия Топурия вобастагӣ надорад. биёед суханҳои ин мураббиро гӯш мекунем. чанд сол пеш ӯ ба ман чунин суханҳо гуфта буд: устод, ҳадафи ман аз ҳама зиёд ҳимоя кардани камарбанд дар вазни сабук аст ва баъд агар имконият пайдо шавад барои дуюм камарбанд дар вазни нимёна ҷангидан. ман ин корро кардан мехоҳам. ман дар ду вазн чемпион шудан мехоҳам. ман бошам дар ҷавоб ба ӯ гуфтам ки нақшаи беҳтарин. ҳамаи ин нақшаҳоро Ислам вақте кашида буд ки ҳоло мову шумоён намедонистем ки Илия Топурия кист ва ин қарори бароварда бо ӯ тамоман вобастагӣ надорад. Ислам ин суханҳоро чанд сол пеш гуфта буд. ӯ ин чизро ба ман дарҳол баъди чемпион шуданаш гуфта буд, гуфтааст Мендес. ва дӯстон бояд қайд кард ки ҳозир баъзеҳо Ислам Махачевро танқид карда истоданд ки аз Илия Топурия тарсид ва барои ҳамин ба вазни нимёна баромад. лекин чӣ гуна ки мебинем Махачев кайҳо боз нақшаи ба вазни нимёна баромаданро дошт. чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Билол Муҳаммад сабаби бохти худро дар муҳориба зидди Ҷек Дела Маддалена гуфт: аён аст ки нақшаи мо Ҷекро ба замин афтонидан ва дар он ҷо ӯро идора кардан буд. ман набояд ки бо ӯ зарбазанӣ мекардам. лекин ин кори аҷиб аст, чунки ту тамрини зиёд мекунӣ барои оне ки дар коре бояд беҳтарин шавӣ. зарбазанӣ ман хеле инкишоф ёфтааст. ман аз аввал ин чизро гуфта будам ва фиреб накардам. ман бо Маддалена мушзанӣ кардам. бо ӯ дар стойка ҷангидам ва аз мушзанӣ бо ягон кас наметарсам. одамон бошанд мегуфтанд ки ман бо ӯ дар стойка ҷангида наметавонам. акнун бигзор ки чизе ки хоҳанд гӯянд. албатта ки мо бой додем, лекин ман бо ӯ рӯ ба рӯ истода зарбазанӣ кардам. ман аз рӯи нақша кор накардам ва ин хатогии ман аст. лекин фарқият танҳо дар як раунд буд. шояд ки ҳатто як занозанӣ фикри довароро тағйир дод. оё ман муҳорибаро барои худ осонтар карда метавонистам ё не? бале, метавонистам. акнун ман ин муҳорибаро истифода мебарам то ин ки боз ҳам зуртар шавам. камарбанди худро баргардонидан мехоҳам ва маро ягон чиз манъ карда наметавонад, гуфтааст Муҳаммад. дӯстон, ин суханҳои Билол Муҳаммад маро дар ҳайрат гузошт. чӣ хел чемпиони UFC, ҷангвари боақл, бо сину соли миёна ба суханҳои хетерҳо гӯш меандозаву дар стойка меҷангад, дар ҳоле медонад ки камарбандро аз даст дода метавонад. фикр мекунам ки ин иштибоҳи калони Билол Муҳаммад буд. ба фикри шумо чӣ дӯстон? метавонед фикрҳои худро нависед. варзигари тоҷик ҷангвари вазни 66 килограмми UFC Муҳаммад Наимов ба мухлисони тоҷик муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Муҳаммад Наимов ҳастам. 21 июн дар Озарбойҷони Баку иштирок хоҳам кард. биёед бо ҳам пирӯз мешавем. саломату сарбаланд бошед. хотиррасон мекунем ки рақиби Муҳаммад Наимов варзигар аз Австрия Богдан Град мешавад, ки муҳорибаи онҳо рӯзи 21 июн дар Озарбойҷон дар турнири UFC Fight Night мегузарад, ки ин турнир аввалин турнир дар ин кишвар хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид. хонободу сарбаланд бошед.